номи ман Акрам аст ва мактаб-интернат барои ман ҷоест, ки ман дар он танҳоии беохирро хуб шинохтам. вақте ки ман хурд будам, модарам вафот кард. аниқтараш вай кушта шуд. падарам ҳамеша нӯшиданро дӯст медошт. имрӯз аст, ки тарабхонаҳо зиёде аст, аммо пештар ҳама дар хона ҷамъ мешуданд. пас аз яке аз ин гуна ҷамъомадҳои дӯстони падарам модари маро мурда ёфтанд. ман то ҳол бовар надорам, ки он вақт падарам гунаҳкор буд. ӯ барои куштор зиндонӣ шуд. ман 5 сола будам, ки ҳам модар ва ҳам падарамро аз даст додам. маро фавран ба интернат оварданд. бародаре доштам, ки он вақт 12 сола буд ва ӯ гурехт. бадтар вақте ки ман дар синфи 5 мехондам, ӯ маро ёфт. ман ба ҳеҷ ваҷҳ намефаҳмам. ҳамеша хишовандони зиёде доштем. вақте дар хона ҷамъомаде мешуд, аз фаровонии хишовандон ва дӯстон дар хона ҷои сӯзан задан набуд. падарам кори хубе доштанд. аз ин рӯ мо ҷашнҳои зиёде дар хона баргузор мекардем. аммо вақте ки дар хонаи мо мушкилот рӯй дод, касе набуд, ки ба ман ва бародарам паноҳгоҳ диҳад. мактаб-интернат барои ман макони танҳоии беохирам хоҳад монд. кӯдаке, ки ба ҳеҷ кас лозим нест. ин дар бораи ман буд. ман дар синф танҳо шахсе будам, ки ҳеҷ гоҳ дар рӯзҳои истироҳат маро ба хона намебурданд. дидани чӣ гуна рафтани ҳамсинфонам рӯзи ҷумъа ва баргаштанашон дар рӯзи душанбе бо либосҳои наву шириниҳо ва хушҳолии онҳо аз дидор бо волидон барои ман шиканҷаи воқеӣ буд. бузургтарин ноумедии ман вақте буд, ки ҳама орзуҳои ман барбод рафтанд. ба ман хабар доданд, ки холаам назди ман омадааст. ман он гуна давидам, ки дар тамоми умрам ҳеҷ гоҳ надавида будам. ва дар ҳамон ҷо маълум шуд, ки умуман маро даъват накарданд. ӯ холаи ман набуд. ба хабаргирии дигар нафаре омада буд. ин ҳодиса барои ман дар тамоми умрам дарси ибрат шуд. ман дигар касеро интизор нестам.